салом алейкум бародаро. Бародар дастгирии шумо пешравӣ муай. Ман бародаро як чӣ хоҳиш мекунем, мисол ҳар яктатон дастгирӣ кунен. Мисол як подписатсия, як лайк, ягон ҷои шуморо кам намекунам, ки ман ҳаракат кардем барои шумо ҳамин беҳтарин ҳамин устугиро нишон диҳем, ки шумо мисол саргардон нашавед дар як касе, ки мисол ягон одам қадр сархам нашавед. Ҳар яктамон мисол инсонем, қадри худмонро дорем. Барои авай ман ҳамин ҳурмати маро бидонем бародаро. Дастгирӣ кунен, беҳтарин мешавад. Нигоҳ кунен. Дарунашона диден яган. Ана бо чӣ? Метавонад ки мисол ҳамин як хело фақат ҳамин дарунаша нигоҳ мекунаву ҳамин креплениша нигоҳ намекунад. Барои чӣ? Барои дарунашон яган. Ана нигоҳ кунен. Инаи тинкачаҳош ҳам метавонанд як шава, фақат рола анами креплени бозӣ мекунад. Нигоҳ ки креплени нами почаҳош. Инаиш калтатара, иш дурусттарака. Ина торбатора мемонам, як муқоиса мекунам. Шумо бинен. Ина нигоҳ кунед. Диди ношки инаи да инҷа ҳай. Ина якташ туғри мегира фақат тамом. Ина. Ана барои санҷидан. Барои санҷидан. Инаи чиста фақат ток да гирон мешавад. Инҷо меқапам мисол хеле гирон намешавад. Фақат ток да гирон мешавад. Ана иша тамошо кунем, ҳам нишонтон метавонам. Ана нигоҳ кунем бачаҳо. Ина якташа меқапем. Ина якташа ба даст қабила накор. Ина диги меша. Ина гирифтам, қабидам гирон шуд. Ана санҷидана. Ина иша озимо ба иша санҷидам. Ана ки бо иша. Ина меқапам ба даст дигар. Ина. Дидед? Шарт нест ки мисол ана ранги мо мисол не хеле тестро бигирен исуса. Метони ба воситаи ҳамин чиз ҳамихи ба ҳазур бисанҷӣ. Шумо мисол шарт нест ина 30 сомон да ира бихарина. 7 сомон, 5 сомон, хайна груба 10 сомон. Я дам бадам бо батария мезани, якташ медонӣ солш хати мебара. Инам қакор ҳамин чиза шумо ҳам таҷриба кунен барои фоидаи худтон. Хоб, канали мо 5 панҷа ҳунар. Ободу сарбаланд бошед.